ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранбуда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Hatchback, Daewoo Nexi, Opel Vectra, Toyota Camry, Toyota Corolla, Opel Vectra ва Daewoo Matiz ва аст VAZ 2106 ва мошинои BMW ва дигар намуд мошино ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 164 сомон. навор асар мекунем марамат рафт. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания якаи хуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияи Хатлон оварда мерасонанд. якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорад ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап бизанед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка акаи хуб компания боварӣ аст, мардум ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки Opel Astra F аст ки дар кузуфи Hatchback соли барои 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 7 моҳи дигар танировка, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат, 4 та баллон 90% нав, аккумулятораш пачка, мошин масъала намехӯрад, мошин люк дорад, салоншам тоза, мошин мега нахадо аст. баъд мошин танировка, ҳуҷҷат ҳамаш 7 моҳи дигар срок дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 40 таш мега харидори аниқ боша бо савдо дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳиб шуда ки дар рақамҳошон WhatsApp ҳам пайваст дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. мошин чихолҳои сиёҳи пачка часподаи чихолҳои нав аст дар шаҳри Бохтар. шахсоне ки мегиред марамат занг занед, бештар маълумотша пурсед ва мошина ай наздаш мегад омада бинед, мақсад ки бо савдо мекунед. марамат занг занед, бештар маълумотҳои пурраша аз рақамҳои поёнбуда гиред. мошинча кагнада бо савдо дорад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст баъд ки светои серебристи соли барои 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотор 1.6 литри, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст, 4 та баллон пачка, хадаҳои кардагӣ аст, 4 та дискаҳои маладӯшни салонуш тоза. мотор мега звер мотор да мега гап нест, мотор ягон камбудӣ надорад ва ҳуҷҷат нав, баллон пачка, хадаҳои кардагӣ. мошин мега ягон камбудӣ надорад, фақат мегири ҳай мекунем. пӯсидагӣ ума мега надорад, ҳамаи чашкош ҳамаш 100%. нарша мега 19 000 мегем бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбе. ина дута рақамҳои тисел ва рақамҳои мегафон ҳар душон кор мекунад. шахсоне ки мехарем мошина рафта аз пеш бинем, бо мегад ягон сум муомила мекунем, срочно сум дар кунед. тоқа сум мегад алиш намешавад. рақамҳои тисел ва рақамҳои мегафон ҳар душон ай соҳиб шуна марамат занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст ки светои сафед, коробкаи автомат. соли барои 1996
сӯишфурӯш бензини холӣ абиё мотор 1 литр коробка автомат салон тоза мошини бадру хелаки дасти як гудамда гашта яъне ки мошина занай кадаги аст мошина мега ҳолаташ хуб мошина мега 100% просто сум дар кошида мега мошина фурӯш намудиян мошина мега ай учёт буровардагия свети сафед салон тоза мошин нахаду айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 18 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки промой кор мекунад фақат илтимос одамони харидори аниқ занг зада беҳуда нороҳат накунед ай 18 000 мега бо ягон сум муомила мекунед дар шаҳри ҳисор аста мошин коробкаш автомата нархи арзон Daewoo Tico светои сафед мотор простои экономни бензини холӣ шахсоне ки агар харидори аниқ бошед маромат шумо занг занед ба шумо маълумотша фаҳмода метавонед ё ки рафта аз пеш бинед ба қачон муомила кунед лайкора фаромӯш накунед гузоред ва агар имконият бошад навори моро дар ватсапи мо падилсаш кунед мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel хечбек ҳастае ки бо тайга састенои беҳтарин соли бароишаш 1995 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад абиё мотор 1.6 литра коробка механика сайстари мошини бадрон беҳтаринае мошин ҳуҷҷат ва танировка 10 моҳи дига хоб 4 калпак салон тоза мошинам хеле светае молодёжнича чётка барои шахсони молодёжни мошини арзон нархаш 40 000 сомонӣ аст ки бо муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда хадавои кадаги 100% салон тоза 10 моҳига танировка мошин мегӯяд 100% омада бинен муомила мекунем ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад нархи мошин 40 000 сомонӣ аст бо муомила мекунанд 95 сола хай газ бензин танировка хадавои баш кадаги дар шаҳри бухтарда маромат бо шумо занг занем бештар маълумотша ай соҳибаш гиред ё ки рафта мошина аз ҳама хубаш бинед баъд савдо кунед навора то охираш тамошо кунед ва лайкора гузоред мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ BMW 5 сериясе ҳастае ки BMW пятёрка соли бароишаш 1998 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад абиё мотор 2.8 литра коробка автоматае сайстони мошини бадрон беҳтарина мошин мегӯяд как нада 4 та баллон 80% хадавои кадаги ҳуҷҷатҳои мошин бучдага 4 диска ва раднои краска мошин то қасум мега алиш намеша бо номороша номори девона буда агар ки номорошам тиян бо зури бада BMW 5 серияс 98 сол газ бензин коробка автомат салон тоза электропакет ҳама чӣ дорад срочна мегӯяд фурӯхта мешавад мегӯяд нархаша мегӯяд 45 000 сомонӣ аст бо муомила мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисорда 45 000 мега бо муомила мешавад дута рақам аст ки ҳар ду рақамҳошо кор мекунад якташ рақамҳои дастии 08 ва дуюмаш рақамаш 03 ишта имо ватсап ҳар душ номерои расия астае баллон 80% хадавои кадаги мошин мегӯяд ҳамаҷош 100% 45 та муомила дорад хоб шахсоне ки мехарем бо занг занем маълумоти бештарша гирем мошин бо арзон мешавад срочна маромат тамос гирем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 ҳастае ки намхали свето соли бароишаш 2007 солае ки сӯҳишфурӯш бензини холия абиё мотор 2.5 литра коробкааш автомата сайстари мошини бадрон беҳтаринае 2007 сол бензини холи 2.5 коробка автомат намхали свето 4 диска кондиционер электропакет кожни салон хай мошинча обшим беҳтарин ҳолатда мегӯяд нархша мегӯяд 90 та мегӯем бо камтар муомила мешавад мошин қарор дорад дар душанбеда ака чанд қа арзон мекунад мекунад иша гуфтагӣ нест шахсоне ки мегирем бо хитон занг зада маълумотҳои пурраша гирем ин ҳамин рақамҳои билайни соҳибшуна Toyota Camry 2 2007 сол маромат шахсони харидор тамос гиред дӯстони азиз лайкора фаромӯш накунед гузоред ва агар имконият бошад ҳамин навори моро дар ватсап ин падилсаш кунед фақат лайка занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 1 ҳастае бадрон ки светои сафед соли бароишаш 2003 солае ки сӯҳишфурӯш газ бензин мотор 2.4 литр коробка автомат сайстари мошин мегӯяд нахаду светои сафед Toyota Camry 1 диска салон электропакет хай мошин нахаду нархша мегӯяд 50 та мегӯем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвонда Toyota Camry 1 2003 сол хоб ин нархш 50 та мегӯяд бо арзон мекунам ва рақамошо тиселай хай шахсоне ки маъқул аст маромат шумо занг занед
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае баъдурон ки Opel Astra-J ҳастае ки намхали Sveto соли барои 6 1999. Сӯзишфурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ баъдурон. мошин мегӯяд 100% мегӯяд 4 та электропакет дорад номеро транзита хай салон тода 4 дискаи рамашка. нархаш мегӯяд 44 та хай шахсони харидори аниқ боша мегӯяд ягон сумша минус мекунанд. 44 та ягон сум минус мекунанд ва мошин баъдурон дар территорияи Душанбеда. шахсоне ки мехаред рақамошо дар поини видео ҳаста метавонед ки занг занед. дӯстони азиз, агар шумо доред хали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат, сурат, маълумоти видеоша дар WhatsApp имо моро кунед. мо дар видеои оянда ҳамихел рекламаш мекунем. лайкҳои бепула гузоред, фаромӯш накунед, навора падилташ кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A. соли барои 6 1990 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Vectra A 90 сол бегаз бензин салон тоза хай мошин мегӯяд 100%. нархша мегӯяд 12000 сомон аст. бо арзонтар карда метиҳем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Деваштиш яъне ки Ғончида. хоб ин ҳами рақамошон дар поини видео аст. шахсоне ки аз территорияи Деваштиш Ғончи бошанд агар хай мошин наздикае рафта бинанд ва савдо кунанд мошина арзонтар карда метавонад мегӯяд срочно пул даркорае. марамат занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexi. соли барои 6 1996 сӯзишфурӯш газ бензини холӣ объём мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи баъдурон. ҳуҷҷатҳои солонаш бурчидагиае хадавоиш мегӯяд соза коробкаш мегӯяд ранги опелоа мегӯяд мотор мегӯяд камкам не ки дуд мекунад камкам хай мошин мегӯяд свети серебристад нахадо нархаш 9500 сомонӣ бо мақсад ки муомила савдо дорад. мошин айни ҳол дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 9500 савдо мешавад. метавонед ки дар рақамҳои мегафони поёнбуда занг зада бештар маълумот гиред. марамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки намхали Svetои сини. соли барои 6 1998 сӯзишфурӯш газ бензин объём мотор 0.8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска 1 сола ҳуҷҷат электропакет радной краска ва нархи мошин мегӯяд 17000 сомонӣ бо арзон мешавад. мошин қарорбарадорон дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. 17000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор нархаш 17 та 1 сола ҳуҷҷатам доштааст. срочна то қасуми холӣ мақсад ки омада мегӯяд аз пеш бире ба телефон савдо накунед. харидори аниқ ки бошед рафта мошина аз пеш бинед ва муомила кунед. рақамошон мегафон. марамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 Светои намхалӣ. соли барои 6 1983 сӯзишфурӯш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи баъдурон. мошин мегӯяд фавран фурӯхта мешавад. мошин баъдурон на ҳолати зуд на ҳолати безеб ҳолати средния хай обши маълумотҳои пурраша мегиред. нархи мошин мегӯяд 5100 сомонӣ аст. бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мегиред марамат занг зада бештар маълумотша гиред. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.